Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза, бародаро, говмолбозори Уяли Хуросоне. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо як дона лайка биҷилқед. Мо баҳри шумо инам боруну лои чал буд, ба худо, барои шумо рафтем, ами съёмка кардем, ки ами шумо бародаро роҳат кунед, тамошо кунед, роҳат кунед. Ва бародаро, агар дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед. Иншоалло, рӯзи панҷшанбе мо говмолбозори Калхособод мерем. Дар шумо ки чизе маъқул бошад, дар комментария бинависед, мо иншоалло мерем, баҳри шумо пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонту боша. Курси имрӯза дар рӯи экран, дар рӯи экран. Бародаро, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Бародаро, гови ҷӯшо, гусалаша нарай омода. Буқачае, бачаи хичай 300%. 300%, 1000% гаранти нест. Дидиш дам 100% гаранти. Чандишка, яка? 6450 сум харид мешавад. 6450 нав харидагиша. Шод мепартад. Шод мепартад. Ҳаме хеле лайк Мидохи? Ина ака салом ту мега, бародари ғариб салом ту мега. Камада салом мега. Короче, гов ку нам бура, иншолло, фоида мекунам ага. Ина, бародаро. Зимистона бихӯра. Нака на дизлайк мегиру, на чизе. Ина, бародаро, гови ҷӯшо, нархша 8300 сомон мегад. Нав як клиента 8100 шикайса наметияш. Чандум гусалаша, яка? Якум гусалаша. Худаш гусалаи гов. Гови зотия. Гови зоти, якум гусалаша. Шир чанд қай дошта боша? 3 литр. Сар бега 3 литр. Зоя сар бега 3 литр шир меоя, бо гусалаш мехӯраш. Ина, бародаро, 8300-ш мега, як клиента 8000-ш кайса намекашда яка. Амма чо гитани ро? Бародаро, гови ҷӯшои гусалаша нарай омода. Мода. Ғуноҷинакай гусалаш. Чанд ҳазорш ка, яка? 10 000 гуфтӣ? 10 000 сомониш мега. Бозор ягон нархш кард? 9300. 9300-ш кан. 9300-ш меган, додагиш нест яка, 10 000 сомонӣ. Э, ака, диёр намеояд турам, ба худо расу. Ай, гова тоқа камера менем. Шуморо вообще камера наменем охи. Ай. На, бародаро, гови ҷӯшо. Гусалашай. И борунам қаро накарда. Борунам қаро накард. Я чандш гуфти, ака? 7500 сомониш мега, бо савдо мешавад. Бозор ягон нархш кард? 7000-а? То 7000-а кай санаш надодагиша. 7500-ш мега. Чанд қай шир дошта боша, ака? Чорта гарантия, не ки бақи панҷтара лиғат мина мерава шираш. И чандум гусалаш боша? Якум гусалаш. Ай гов оле ғуноҷина кай, бародаро. Гови ҷӯшо якум зояй. Ина, бародаро, гови ҷӯшо. Ин гусалаш нарай омода, ака? Гусалаш ғуноҷина кай. Ба фикрам навшидагӣ ая? Ямоҳа шидагӣ нест. Чанд сомаш гуфтӣ? 7500 сомониш мега, бо савдо мешавад. Бозор ягон нархш кар, ака? Шашним? Шашним кай санаш, бародаро, додагиш нест дақиқа. Чанд қай шир дошта боша? Сар бега 5 литр шир дорад. Ина, бародаро, гови ҷӯшо, гусалашам ранги свети хичай. Нархша 10 000 сомонӣ мега. И бозор чанд чикар, ака? Ака? Ака, бозор чанд чикар? 9100 чикар бозор, додагиш нест. Шир чанд қай дошта боша? Шир 6 литр шир дора, бародаро. 9100 бозор кас, додагиш нест, 10 000 сомониш мега. Гови ҷӯшо. Гусалаша. Ғуноҷи биқая? Биқача? Гусалаш биқача, бародаро. Ина бародаро, гови ҷӯшо, гови помирай. Дуюм гусалаша гуфти, ака? Гусолаш, ака, шаш. Гусалаша мия ё ӯ? Ӯ дигариш. Ина яй гусалаш. Моли Бадахшон, ай Бадахшон. Моли Бадахшон, бародаро. 6-7 литр шир дора. 6-7 литр шир дора, бародаро. Нархша чанд гуфтӣ? 10 гуфтем. 10 0-ш мегӯяд. Бозор ягон нархш кард? 92, 91, 90. 9200, 9100 кайсанш, бародаро. 10 000 сомониш мегӯяд. 6-7 литр шир дора. Боз 6-7 литр шир дора, бародаро. 85 гуфтем, ака. Ёшам ҷӯшван, ака? Ёшам гови ҷӯшван. Якта ини гусалаи уши, иш гусала иш. Чанди шукаи? Чанди шукаи? Иша 6500? 8500 иша мегӯяд. Иша 8500 мегӯяд, бародаро. Чанд қай шир дошта боша? Шир чанд қай дора? Шикама сер кунем, ха, шират метиҳад. 8500 сомониш мегӯяд. Иша чанд қай? Не, уша гуфтем. Иша чанд қай? Иша 9000 мегӯяд, сияҳа. Ака, бозор кардест. 9000 мегӯяд. Чандум гусалаша, ака? Якум гусалаша ё? Якум гусалаша ина. Бозор чанд чика боша иша? Бозор иша чанд кард? Бозорда 8300 шикан додагиш нест. Шир чанд қай дошта боша, ака? Шир чанд қай дора? Алафи хок қади, бародаро, чорта метиҳад. 4 литр шир метиҳад. Гуфтем, ака. Ина, бародаро, гови ҷӯшо, гусалаша. Чандум гусалаша, ака? Сеюм гусалаша, сеюм гусалаша. Чанд шкаи? 9000, 9000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Салом алейкум. Бозор ягон нарх шикар, ака? То чанда кам меша бозор? Боло бозорда 7500 боло кам шудагиш нест. Ай ҳашт боло боша, баъд мумкин розӣ боша якам. Гови ҷӯшо шир чанд қай дошта боша, ягон? 5 литр дора, 5 литр шир мега дора. Ёр. Ина, бародаро, гови ҷӯшо, нархша 10 500 сомонӣ мега. Нав 8200 сомониш кан додагиш нест. Ина, бародаро. 9000 кадеста. Бозорда? 9000. 8800, 9000 кайсанаш надодаис асташ. Гусала. Чандум гусалаша? Сеюм гусала. Сеюм гусалаша. Чанд қай шир, шир чанд қай дора, ака? Шир ҳамин зимистон чанд қай? 4-5 литр. Зимистон 4-5 литр шир дора, бародаро, гови ҷӯшо. Биё, муомила биё. Ина, бародаро, гови ҷӯшо, гусалачашай. Да як рӯз 3 литр шир дорад. Нархша чанд каи? 7000 сомониш мега, бо савдо мешавад. 7000. И бозор чандш кард, бозор? Ами 58, 57 кадеса, ами 63 ке бикши. 58 кай сани, 63 розия, бародар, гови ҷӯшо. На, бародаро, гови ҷӯшо, гусалашай. Гусалаш пашти чени худа шидагиай. Чанд шка, яка? Ҳашт мегем, муомила дорем. 8000 сомониш мега, бо савдо мешава. Бозор ягон нарх кард? 74 кардам. 7400 шка додагиш нест. 7400, 7450 кайсанаш надодасаст. Гови ҷӯшо шир чанд қай дошта боша, ака? Шираш дар охирша неки ба ҳамин хас, хас қати 4 литр дорад, 2 литр ё. Хас қати, бародаро, як рӯза 4 литр шир дорад. 2 литр саат, 2 литр бега ҳаст. 3 моҳа бо буғыз. 3 моҳа мо буғызай. 3 моҳа, 3 моҳа буғыз. Ина, бародаро, гови бағыз. Я 40 рӯзига омадааст барои зоиданша. Нархша чанд гуфти, акайра? 7000 сомониш мега. 7000 сомониш мега. Ами 40 рӯзига, 35 40 рӯзига омадааст ба зоиданша. Бозор ягон нархш кард? 6400 бозор кардагишед, надодасташ дақиқа бародар. На бародаро, ишам гови бағизай. Иша чанд гуфти, ака? 5700 иша мега. Иш чанд қай набошад? Ай 6 моҳа болои, бародаро, бағизиш. Дувним се моҳига мудагия ира. Ира шашним гуфтӣ? Шашним. Бозор ягон нархш кард? Бозорда панҷним ҳазорш кам додагиш нест.